дуруд ба шумо. Як тоҷир, як бизнесмен назди бузурге омад, гуфт ки бар ман маслиҳат биде. бисёр ҳолатам бад аст. гуфт чӣ шуд ба ту? гуфт ман ки бо тиҷорат машғул ҳастам, ин тарафа он тараф меравам, корҳоям зиёд аст. аммо ҳамсарам, занам бисёр маро рашк мекунад. ҳоло дар зиндагӣ ҳаст нафаре ки як лаҳза ки берун шудад, баъд ҳамсарон рашк мекунанд, занг мезананд, ту дар куҷо ҳастӣ, ку видео визов кун, ку бинам, ку овози мардро шунавам, куҷо. умуман дар зиндагӣ ҳаст ҳар гуна. гӯяд бисёр рашкам мекунад. баъд мегӯяд ки ман инро гуфта наметавонам, ту бояд ба хонаи ман биёӣ. ҳайрон мешавад, хайр розӣ мешавад. пагоҳ вақти гуфтааш меояд хонааш, сари дастархон даъват мекунад, менишинад хонаи ҳамон бузург, баъд хӯрок меоранд, баъд ҳамон бузургвор хӯрокро хӯрда бай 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 мегуфтад, бай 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 бай. хеле ҳам хӯрда хӯрда, ҳар лаҳза хӯрда бай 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 даст. хулоси гап тамом мешавад, хайру хуш мекунад, меравад, чизе намефаҳмад. пагоҳаш меояд, мегӯяд, ай шайх бузург, мегӯяд, ман чизе нафаҳмидам. ман назди шумо омадам ки то шумо бар ман маслиҳат бидед. гуфт вақте ки ман хӯрок хӯрдаму бай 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 гуфтам, ту эътибор додӣ? гуфт бале, ҳаминро нафаҳмидам. вақте ки ҳамсарам хӯрок мебиёрад, гарчанде ки бемазза аст, чизе ки набошад, ман бай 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 чӣ қадар болаззат аст, чӣ қадар ин гуна бай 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 таъриф мекунам. ҳамсарам мебарояд осмони ҳафтум. аз байбайгӯиҳои ман ҳамсарам осмони ҳафтум мебарояд ва то фаромаданаш як ҳафтаи дигар вақт аз ман корҳоямро карда меоям. яъне манша аз он аст ки ҳамсаронро, занҳоро бояд таъриф кунем. хӯроке ки меорад нагӯем ки ин асту он асту, дигар бояд таърифшон кунем хӯрокашро. вақте ки таъриф кардем, зан аллакай хаёлан осмони ҳафтум мебарояд. баъд то фаромаданаш як ҳафта корҳоятонро мекунед. мисоли оддӣ меоранд, бисёр ношукр ҳастанд ба зан шавҳароне ки хӯрок меоранд, ин намак надорад, ин шӯр аст, ин асту, вай асту, вай аст. одамон нон надоранд, хӯранд, ношукрӣ мекунӣ. ҳамин як пешхизмате ки барои мо хӯрок меорад, ҳоло ин ки ба пул мехаремаш, пул медиҳем пешхизмат, як 4-5 бор раҳмат раҳмат ҳазор раҳмат, чойпулӣ мемонем, чӣ корҳо намекунем. аммо ҳамсаре ки бепул мепазадмон, меорадмон, чӣ хизматҳомо мекунад, боз ба сӯяш додувой мекунему дигару дигар. хай бисёр таъриф шуд занҳо, як дар бораи шумо ҳам гап мезанем. худо нигаҳбони шумо. то суҳбати оянда.